ҳамдорон азиз, имрӯз 21 апрели соли 2025 мебошад. Қарор дорем дар боғи ман, диҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб. Ин боғи ман мебошад. Ин ангурзор. Ва як қисми боғро мо алафаашро сӯзондем бо заҳр химикатро, қисми болоро бинед сурхӣ мекунад. Ҳамун сурхиҳоро мо бо заҳр химикат сӯзондем. лекин қисми поёнии боғ ки алафаш бениҳоят хушрӯй аст, алафи баланд, алафи зич баромадаги аст. Мо қарор кардем ки ба пору мубаддал мекунем ва дар аввали дар замин мепартоем ҳамкал бо таҷҳизот ва ин дусида дар худи замин пору мешавад. баъд анахел дар замин мепартоем, ин мепӯсад. боз то моҳи май ҳеҷ кор намекунем, бо баланд мешавад. Аллакай бинед, манами дар боронҳои инро 4 рӯз пеш даравида будем, бо борон зад, манами дар 3 рӯз акад буромад алаф. ин алафро дар моҳи май, охири май бо як мартаба дигар медаравем, ҳанамхел бо таҷҳизот ва дар ҳамин заминро баъд бо таҷҳизоти ҷуфткунӣ ёки заминро мекандагӣ мотоблок бо заминро нарм мекунем ва ин алафҳо таги замин мераванд, алафҳои даравидагӣ ва пору мешавад ва барои замин ғизои бениҳоят хуб мешавад. Ҳамдорани азиз, мо бояд ки бо табиат якҷоя зиндагонӣ кунем, муқобили табиат наравем. Агар мо табиат боду ҳаворо барои худамон истифода барем, боду ҳаво худи табиатро истифода барем, барои табиатро ба фоидаи худаш истифода барем, ин беҳтарин боғдорӣ аст. яъне ки аз ҷиҳати экологӣ, аз ҷиҳати табиӣ тозатарин мешавад. яъне алафи худашро дар худаш пору мекунем, поруро ба ғизо мудал мекунем, ин алафро ба ғизо поруро мебурем, метием ва мо чӣ мегирем? Ангурӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза, на танҳо ангур, дилхоҳ мева бошад. ҳамдорани азиз, агар шумо мол надошта бошеду алафро барои молотон нагиред, ҳамхел дарав карди дар замин партоеду, гирди дарахтоятон ҳам намро меқапад то зимистон, дар тобистон, ҳам боз бар соли оянда ин бисёр ғизои нағз мешавад барои замини шумо. ҳамдорани азиз, ҳамин коре ки мо ҳозир карда шудем, яъне ки табиатро истифода бурда ба фоидаи табиат кор фармода истодаем. ин аз ҷиҳати экологӣ бисёр хуб аст. ҳамдорани азиз, дар қанотро бошед, ҳарқадом маъқул бошад, ягон лайк монед, подписатсия кунед. мо боз наворҳо дар оянда мекунем, шумо аз наворҳои мо ёд мегиред, аз таҷрибаҳои ман. муҳимаш ки шумо хат нашинед, подписатсия кунед ва ягон сухан гӯед, лайк монед.